салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 12 феврал тақдим мекунем. парчами қирғизистон аз бомбҳои хонаҳои ду шаҳрванди тоҷикистон барканда шуд. субҳи ҷумъа дар тамоси телефонӣ бо радиои озодӣ муҳаммадалӣ абдулвалиев, сокини ҷамоати овчи қалъачаи ноҳияи бобоҷон ғафуров гуфт, ки ин кор бо раҳбарии Сафаралӣ Одинаев, раиси маҳаллаи мақсади Қирғизистон сурат гирифтааст. ҳамон амини муаллак ҳамон сафар овода задагӣ буд, худаш омада камда гирифта рафт. ҳозир баъд аз як маҷлис мешавад, маҷлис баъд аз маҷлис рафта ва ям мегирим муфта пеши худам ваъда дод. марзбонҳои қирғиз рӯзи 6 феврал дар ҷамоати овчи қалъачаи ноҳияи бобоҷон ғафуров болои манзилҳои ду сокини ин маҳал парчами Қирғизистонро овехта буданд. онҳо иддао карданд, ки ин қитъаи замин ба Қирғизистон тааллуқ дорад. масъулони сарраёсати нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон низ хабари барканда шудани парчами Қирғизистон аз бомби хонаҳои ду шаҳрванди кишварро тасдиқ карданд. ба қавли марзбонони тоҷик, баъд аз музокироти ҳайатҳои марзбонии Тоҷикистону Қирғизистон тасмим гирифта шуд, ки то анҷоми пурраи ташхиси хатти сарҳад дар ҷамоати овчи қалъача ҳеҷ парчам ё нишону аломат гузошта нашавад. хазинаи байналмилалии асъор дар гузориши тозаи хеш вазъи низоми молии Тоҷикистонро осебпазир унвон карда гуфтааст, ду бонки бузурги тиҷоратии Тоҷикистон, ки 41% кулли дороиҳои бонкии кишвар дар онҳо ҷойгир аст, дучори мушкил шуданд. ин масъаларо Абдулло Ашуров дар душанбе пайгирӣ кардааст. санҷишу таҳлилҳои хазинаи байналмилалии асъор дар ин бонкҳо собит кардааст, ки яке аз ин бонкҳои бузург пардохтнопазир шудааст ва бонки дигари ба талаботи устувориву пардохтпазирӣ ҷавобгӯ нест. ҳарчанд муаллифони ин гузориш дақиқ нагуфтанд, ки манзури эшон аз ин ду бонки бузург кадоме аз бонкҳои Тоҷикистон аст. ахиран як ҳайати ин созмон бо раҳбарии Пол Росс бо нахуст вазир Қоҳир Расулзода, муовини ӯ Давлаталӣ Саид ва ҳамчунон бо раҳбари Бонки Миллии Тоҷикистон Ҷамшед Нурмуҳаммадзода дидору мулоқот доштааст. хазинаи байналмилалии асъор мегӯяд танҳо дар сурате омода аст ба Тоҷикистон кӯмаки молиявӣ бирасонад, ки мақомот барномаи муассири ислоҳоти иқтисодиро рӯи даст бигиранд. ба ибораи дигар, хазинаи байналмилалии асъор дар сурати ислоҳот ва ё реформаҳо омода аст ба Тоҷикистон кӯмаки молиявӣ бирасонад. хазинаи байналмилалии асъор дар соли 2008 пас аудити Ernst & Young Бонки Миллии Тоҷикистонро ба додани маълумоти барғалат аснои гирифтани $47 миллион қарзи ин муассисаи байналмилалии молӣ муттаҳам кард. он замон Бонки Миллии Тоҷикистон ин айбномаро қабул карда ризоят дод, ки пули ин созмонро қабл аз муҳлат ба он бозпас бигардонад. пас аз ин моҷаро хазинаи байналмилалии асъор ба Тоҷикистон қарзу кӯмакҳои қобили мулоҳиза намедиҳад ва танҳо бо расонидани кӯмакҳои фаннии ҷиҳати рушди ниҳодҳои Тоҷикистон иктифо мекунад. дар як қисми низомии вилояти Хатлон рӯзи мулоқоти модарону сарбозон баргузор шуд. мақомоти Хатлон махсус ба истиқболи модароне омаданд, ки писаронашонро ихтиёран ба артиш фиристоданд. масъалаи бадрафторӣ ва зӯргӯӣ дар артиш боиси коҳиши обрӯи хизмат дар чашми ҷавонони тоҷик шудааст ва бархе хонаводаҳо талош мекунанд писарони худро дар синни 18 то 27 солагӣ аз артиш гурезонанд. мақомдорони Хатлон бар ин назаранд, ки дар маҳфилҳои мисли дар меҳмони аскарбача, ки ахиран доир шуд, падару модарон метавонанд бо чашми худ аз шароити хизмат дидан карда ба дигарон ҳам таъссуроти худро бигӯянд, то ки дар онҳо дилгармие ба хизмати сарбозӣ пайдо шавад. овозхони тоҷик Нигора Холова 12 рӯз баъд аз таваллуди нахуст фарзандаш аз зоишгоҳ рухсат шуд ва бо ин ба сару садоҳои зиёд дар бораи гӯё дучори бемории шадид шуда фавтиданаш ҳам нуқта гузошт. ин овозхон рӯзи 1 феврали соли ҷорӣ дар таваллудхонаи рақами 1 пойтахт нахуст фарзанди худ духтарча Амираро ба дунё овард. ман хушбахттарин зани дунё ҳастам. тамом. Амира. овозхон Нигора Холова баъд аз як муддати муроқибат аз тифли навзодаш тасмим дорад дубора ба саҳнаи ҳунар баргардад. ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи озодӣ ва саҳифаҳои радиои озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Одноклассники ва Twitter пайдо кунед.